салом бинандагони гиромӣ, инак қарор дорем дар барномаи чӣ мегӯяд қисми ду меҳмони имрӯзаи мо Умед Шатаков мебошад. Умедҷон, сараввал шуморо хушомадед мегӯем ва мегузарем ба қисми барнома. чӣ хеле ки гуфтем, шумо дар силсила филми Емин яъне қасам нақш офаридед. Ин чӣ хел рух дод? Чӣ хел роҳ ёфтед ба ин силсила филм? рости гап дар барномаи чӣ мегӯяд аз тарафи шумо таклиф омад. Бисёр хурсанд шудам ва миннатдории худро ба шумо баён мегардонам. Дар силсила филми Емин чӣ хел ҷой гирифтам, камам боша барои шумо суҳбат мекунам дар ин мавзӯъ. дар аслан соли 2018 сол дар шаҳри Коня як силсила филми ба номи як ҳадис як филм буд. бояд снимат мекардан. дар ҳамин ҳол соли 2018 сол моҳои март буд ва занг задан гуфтан дар ҳамин кино фигурант кофтесам. ман фигурант чӣ буданашро рости гап намедонистам. тамом гуфтам, ман қабул кардам ва хурсанд шудам. гуфтам ки ман фигурант бозӣ мекунам. хиёл кардам ки ягон роли беҳтарина ё ки фигура ин чист, як аҳоли киноро бисёр мегардонад. яъне чӣ хел мисол дар як бозор як саҳна аста, бояд дар бозор бояд одам бисёр бошад ку. дар ҳамин ҷо бояд одамои ҷамъ мекунанд, одаморо бисёр чӯ дар асл дар камера наметобед. фигурант вора меган. баъд ҳам фигурант чӣ карда будам, баъд ҳама одам бисёр ҷамъ карда бурда будам. ҳамаро либос додану мада либос надодам. гуфтан ки тириш надорӣ, либос наметам. гуфтам ман гуфтам мара чӣ багане шумо файрод карден оварден кино. гуфтам босгоҳ одамо рафтан бозӣ кардан, омадан, бо рафтан бозӣ кардан омадан, ҳама хӯросан рафта омадаста. ман зиқ гуфтам мара либос надодам. гуфта зиқ шидам. сабабе ки риш надоштам, тоқа мӯйлаб доштам ки дар ин кино соли 1250 сола мефаҳмондан. дар ин кино чи одамои риштдор бисёр дар кор буд. баъд бегаҳ шуд. ман бояд гуфтам мерам хона. ажанскаи гап задам, гуфтам мара барин хона дамонем. гуфтам балки аз шаҳр берун снимат карда будем киноро. баъд тамом гуфтам турам хона мебарем мемонам. гуфтам баъд дар ҳамин ҳолат ман гуфтам ки ман як равам киноро бинем чӣ хел снимат мекунам. гуфта дар ҳамин ҳолат рафтуму режиссёр мара диду гуфт ки чӣ бай бачаро либос напӯшондем. гуфтам баро ки гуфтам ки мӯйлаб дора, ин мода дар кор. гуфтам ба ман хирсан шуд. ман гуфтам тамом мада чи як либос метам, ман бозӣ мекунам. гуфтам баъд дидам ки одамо фигурант да бозӣ кеса фигурант будагиро дар камера қа наметавон. баъд мара гуфтан ки фигурант бозӣ намекунад. гуфт режиссёр ира дар ода роли актёрӣ дар меёни актёрӣ бозӣ кунам. ман дар ин баро таҷриба надорам, намедонам чӣ кор кунам, дар ҳаяҷон задагиам. баъд хай гирифтам пӯшондам. дар бари иҷа якта чӣ мавзӯи силсила филм як ҳадис як филм, якта домло аст. дар бари дута домло бояд дар бари домло бояд дута шогирд бошад. ай тарафи дасти роста, ай тарафи дасти чап. ай тарафи дасти росташ якта буд Эрҷан Оздал буд ки бозингари беҳтарина мӯйлаб дошт. баъд мара дар тарафи дасти чапи домло мондам. гуфта ин бозӣ мекунам. гуфтам баъд мондан бозӣ кардем. хушрӯ рафтеса дар роли актёр диалог монд, диалог додам, диалог қатъи чӣ кардем ки ва ман дидам ки фигурант чӣ буданаша. баъд фаҳмидам. баъд дар ҳамон ҳолат як рӯз сёмка надоштам ки занг задан, гуфтан ки кино отменит шуд. ман сабабша пурсидам барои чӣ кино отменит шуд. гуфтан ки дута кӯдак сӯхт. дар ҳақиқат акай файза дута кӯдак сӯхт. чӣ хел сӯхт? солҳои 1250 сола фаҳмондиста дар ин кино дар танҳои девора алов мезадан дар он вақтҳо. чӣ хел ки ҳам кӯдако ба ҳамн алов бозӣ кардан ҳам хел ки меғалта алов дар болои кӯдак мереза. дута кӯдак якташ 58% месӯзад, якташ хеле бисёр месӯзад. тақрибан чанд фоизш сӯхтанша намедонем ки кӯдак дар кома меғалта. аз ҳамин ҳисоб киноро отменит кардан. бояд киноро дар моҳи шарифи рамазон бояд нишон медодан ва пеши
нишон надам, ба ҳам кино акмент кардам ва режиссёр ба қатъи режиссёр суҳбат кардам, гуфт ки Истамбул биё гуфтам. Баъд дар Истамбул кушидам омадам. Истамбула қатъи режиссёр вохӯрдум, дарс додан асар кард. Гуфт ки ман тра тайёр мекунам гуфт. баъд дарс рафта омадам, ҳам хел чӣ кардан гирифтам. баъд дар ҳамин ҳолат телефони мобилии ман айкор монд. чӣ хел айкор монд? Мисол хориҷа телефон меорем, дар Туркия тақрибан дар байни 4-5 моҳ маҳкам мешавад телефон. Телефони ман маҳкам шид. Тақрибан 5 моҳ ман телефон ман истифода набурдам. Телефони ман хомӯш буд. баъд ай байни 4-5 моҳ гузашт. ман вақт дарса буд карда будам. 4-5 моҳ гузашта, баъд ман гуфтам ман симкартам дар телефон задам, яке кор мекуна гуфтам. Ки телефон дар симкартам дар телефон задам, яке кор дадарома. ки дар айбайн 5 дақиқа 10 дақиқа нагузашт ки ҳамин режиссёр ки Muallim Ayhan Özen занг зад, гуфт ки ҳамин як кино аст, яка силсила филми Емин ба номи Емин аст ки ба тоҷики қасам мешавад. ӯ ки бояд бозӣ кунӣ, роли Вурала бозӣ кунӣ. ман дигар рости гап исо хирсан шидам, исо тайёр нестам. гуфтам биё ай конкурс мегзарӣ гуфтам. вақте рафтам я 500 ё 600 дурӯғу накардам, хеле одам буд. ҳам одам бисёра бояд айбайни ҳамин одам бояд 6 нафара бигирам. дигар намедонам чӣ кунам. дилам дара ман гуфтам ки мана намегирам. гуфтам балки қадар одам истодагия ки ҳама турку ай хориҷа то ай хориҷа маем. гуфтам одам истодаги мара мегирам. ӯ ҳамашо туркшон 100%. ай мо 100% нестаи, балки ай хориҷа туркшон 100% увора мегирам гуфтам. ай ҳам бу бефара ростига. баъд навбати ма омад. гуфтам Muallim Ayhan моништаги текста дароз кардам. гуфт ки чӣ ка гуфт? бозӣ ка гуфт. рост гап гирифтам, чӣ буд текст? як камтар аламовар ҳам хел саҳнао буд. хӯй бояд бозӣ ки ман гуфтам наметавонам гуфтам. як дар одам ман ҳоз бозӣ кардан наметавонам. ман гуфтам тақрибан 10 дақиқа метавонем гуфтам. ман ба худ меом як чӣ мекунам, баъд ман бозӣ мекунам гуфтам. Muallim Ayhan гуфт ки тамом хайт вақт бигуфт. дигар одаморо гирифтан во ҳам гирифтан ҷавоб додестан. дигар ман намедонам бовар ки баъд ман рафтам саҳнаро бозӣ кардам. гуфтам ки хабараш дар ки гуфтам ки ман хай гуфтам фарқ надора хай ки ба шабаш ман хабар додам ки ай конкурс ту гузаштаи гуфтам. дигар ман рӯз гап ай хасанда дигар намедонам акай файза чӣ кор кунам. балки яъне шумо худтон медонед ки чӣ хел аста кингарии соҳа, ҳам чӣ блогер боша, чӣ манкен боша, чӣ актёрӣ боша, дар Туркия дар омадан шумо медонед ки хеле қина. ки бо темболи ай хориҷаем, бо темболи ки тоҷикем, чӣ хел дар омадан. баъд гуфтам ки роли Вурала бозӣ мекунӣ гуфтам. гамонҷа як шанс бигем. яъне гуфтастам як шанс дар рӯи одам биханда, яъне беҳтар мешавад рафтан мегирам. дигар рости гап қабул кардем. ман хел рафтан гирифтем акан. боз тақрибан чӣ хел гум 10 серия ма чӣ кардам. контракт имзо кардагем. ай 10 серия то 20 серия мо контракт имзо кардагем. ҳамин якум кино. дар асл якум кино нест бигем. якта чиз дигар мегум. ҳозир кино ҳоз набармагия. пешай кинои Емин ма кинои дигар синема кардагем бо номи The Mirror, яъне ойна. ки филми покистония. ай покистон одам омадан бо тариқи як чанд шинос гирифтам бозӣ кардем дар кино дар Истамбул синема кардем. не ки дар телевизорҳои покистон нишон метан. ҷа роли мафияда бозӣ кардагем. хай ки ба наздикӣ агар баромад уже мо чӣ мекунем дар интернетҳо паҳн мешавад. кай баромаданаш ҳозир номаълум акал файзали. ташаккури зиёд барои саволтон. дар бораи нақши худ каме ҳарф бизанед. Вурал ки аст? мақсади ӯ чист? ташаккури зиёд акал файзали. Вурал кист ва дар чӣ рол бозӣ мекунад? аслан бигирем
Вурал, характери Вурал дар роли Вурал бисёр роли хуб аст. Лекин дар асл кинода одами ганда. Ҳама вақт мешавад ки дар кино як одами хуб аю, як одами ганда аст. Вурал ҳамон одам аст. Аввал дар кино одами хуб медарояд, ира бад ганда мекунад. чӣ хел мекунад? Мисол якум бор суна ҳаста, суна қати через интернет шинос мешавад ва ба суна мегӯяд ки мара якта сурата равон кӯ. Ва суна сурати хича намепартояд. Барои чӣ сурати хича намепартояд? Барое ки ду почааш кор намекунад, дар чӣ шитагӣ, дар ароба воришитагӣ, яъне кора ай худаш изо мекаша гуфта сурати хича намепартояд, сурати янгаша мепартояд. Я сурати янгаш, яъне дар главни рол Райҳана ба Вурал мепартояд. Райҳан ура дида ошиқ мешавад. Ошиқ шида, баъд мегӯяд ки ман дар ту ошиқ шидам гуфта, дастаи гула гирифта хонаш меяд. Баъд дар асл суна хаёл мекунад, яки суна сурати янгаша равон карда икун. Баъд дар ҳамин сабаб дастаи гула гирифта хона меявад. дар ҳамин ҳолат модари суна, яъне Ҷавидан Вурала мебинаву Вурал мега ки Вурала мебинав и кияй мега. Баъд Вурала савол метавад ки ту кӣ? Мега ки ман Сунара рафиқашам. Суна дар асл суна айхона берун намебарояд, барои ки чилоқай пош. Мега ту дар қасол ту чӣ хел ман мешиносам кӯдак ман хел рафиқ надошт гуфта чӣ мекунад? Баъд қабул намекунад. Суна намебини мега. Баъд сир мекунад Вурала айхонаш. Сир мекунад, баъд фикри Ҷавидан як чиз меяд. Ҷавидан Райҳана нағз намебинад, яъне келинша нағз намебинад. Бояд келинша нағз намебинад, бояд бачашат як духтари дигара Ҷемре ҳаста, дар роли Ҷемре, бояд ӯ дар чӣ бута? Яъне бояд қати ӯ хонадор шавад. Райҳана намехоҳад, барои ки Райҳан ай қишлоқ омага духтари қишлоқӣ гуфта намехоҳад. Баъд дар ҳамин ҳолат мара мебинад ки либос яъне Вурала мебинад, Вурал камтар бачаи камбағал, либосош безеб, фикр мекунад ки мега ки Вурала сум таклиф кунад, қабул кунад. Агар Райҳана қати Эмир қати Райҳан якҷоя хона доранд ку, бояд ҳардушона ҷудо кунад гуфта. Яъне ман бояд чӣ дар ҷаррола бозӣ кунам, яъне роли Вурал. Баъд файрод мекунад Вурал меяд мегӯяд ки тарафи Вурал мега ки ҳамин қадр сум метамад, мега келини мара ай бачам ҷудо кӯ. Я роли бозӣ кӯ ки мега ки ранги ту пешанги ошиқи и духта будӣ, яъне пешанги ба тарзи кӯчагӣ мо кавалери и кас будӣ гуфта. ҳамин хел рол дар бозӣ ки вақте ки Вурал дар қасума таклиф мекунад бачаи камбағал, қабул мекунад. ӯ мега ман қабул мекунам, сума мегираву ай пай чизиш мешавад, корш мешавад. яъне гуфтаистам ку аввал Вурал характер нағз дар омада кай Файзалӣ, баъд вақте ки сума дид ка сум чӣ када, ка чиз таклифш кардан, баъд одами ганда шид. дар ҳамин ҳолат баъдам хе кино давом додан гирифта кард. Ташаккур зиёд. умедҷон, шумо пеш аз актёрӣ ба чӣ корҳо машғул будед? бисёр саволи хуб акай Файзалӣ. пеш аз актёр ба чӣ кор машғул будем? дар Коня дар асл ихтисосам иқтисод, яъне экономист буд кардагим. пеш аз актёрӣ яъне ягон ҷой айбиш нест. вақти студентим да будам ки кино, яъне ҳамин киное ки пеша гуфтам ки як ҳадис як филм буд, вақти студентим да буди киноро синима кардан. пешаи кинода, яъне пешаи и соҳада даромадан дарс мерафтам, университет, донишгоҳ рафта дарс ман мехондам, хона меомадам, кор мекардам бо барои ки рӯзона сум, яъне кисапулӣ, яъне квартира пулӣ, яъне ҳамаи чӣ, яъне ягон ҷой як студенти тамоми студента меша гарсонӣ кор кардагим, офисанти дар столовам кор кардагим, ҳотелда кор кардагим.
یعنی روزانه درس دادم راستی گپ یعنی کمتر خیلی عذاب کشیده، یعنی همه استودنت تو عذاب میکشه، یعنی برای که یگان جای چیزش نیستن. راستی گپ سری درس دادم اکای فایزه شبانه کار میکردم. شبانه از ساعت 8 شب تا 8 سحر، بعد از 8 سحر راست درس میرفته. درس ما بود کده خونه میاد کمتر دم میگرفتم، کمتر خوب میکردم و کار میرفتم. برای چی؟ برای که توکای یعنی گفتی ای خونگی و سوم طلب میکنی توکای، یعنی اکوج با یک باید رستگیم که باید مو خمون باید نگاه کنیم. بشه اکتیو دن همین کارها قطعی مشهور بوده مکا. ها گفتم بود کنیم تاجیکستان رفته در وطن خود باید خدمت کنیم. گفته مقصد همون باید اقتصادی را بود، اکانومیکا را بود میکنم. رفته در بانک های تاجیکستان در اون دولت در اومده خدمت کنم. گفته نصیب این بود است که بعدی ختم یونیورسیته این سوحه در اومده و این سوحه در اومده ما در تاجیکستان خدمت نمیکنیم. گفته این چیز نیسته. مرا مقصد من کوشش من برای همیه که یک نام تاجیکستان در یک جا بلند برداره. شما در چی گونه محیط یا اینکه کجای تاجیکستان به وایه رسیدید؟ سال 1994 در شهرک دنغره در اویله نبای نکمبغه شرایط میانه به دنیا آمدم. مکتب میانه رو یک قسمش توصیف یافتیم، یک قسمش در دنغره، یک قسم دیگرش در خوجان در چکالوسکی تموم کرده. بعد از این لیسه ترکی کلوب داخل شدم. 5 سال در لیسه ترکی کلوب بود کردم. بعد از این دانشگاه رو در کشور ترکیه در شهر کنیا که به زبان تاجیکی کنیا میگن، خون که بسیار در کتاب ادبیات ما گذشتگی بسیار خوندگی هم چیکارگی، شهر مولانا جلال‌الدین رومی که همه ما میدونیم که در شهر کنیا از دنیا گذشتگی. تحصیل خود را در دانشگاه سلجوق یعنی به زبان خود سلجوقیان در تاریخ بسیار گذشتگی دولت سلجوقیان بوده و نام سلجوق یعنی سلجوق میشه. اقتصاد یعنی ختم کرده، یعنی تقدیرمون با سوهای اکتیوری داخل شده. در برابر اکتیوری آیا شما با یگان کار دیگر مشغول هستید؟ در برابر اکتیوری یکا باستی گپ یعنی وقت شبا کار میکنم میخوام که بعد اکتیوری راستی گپ درس جا چه بگم یک سوحه هسته که یکا یعنی 24 ساعت میخپته. این خیلی 24 ساعت میخپته. ساعت 6 خوب میخزونن میبرن صحنه، یعنی جایم سیونکا میبرن، یعنی کی سیونکا بود میشه و کی چی میشه معلوم نیست. این هم سوهای هم میخشه هم قدر شفاهم که یک سوهای هسته که روز و ساعت معلوم نیست. دکای فایزلی سیونکا دراز میکنه. مثال از آدم ها خیال میکنه که بسیار چیزی آسانه که من فهمیدم نه، در اصل بسیار قینه. 1 مینوتگی 2 مینوته که ما در کینو تماشا میکنیم میگذره 4-5 ساعت دیگه سینمات میکنن که برای که یک تا ای پیش میگه، یک تا ای بار میگه، یک تا ای میگه، تا ای او بازینگر محکوم نمیشه. رژیسور ایسر میگه این روح را محکم میکنن، اوشا محکم میکنن. وقت بسیار میروه تو میگردی میگه که بفره خوب میکنی. برام که حضمت بود کردم سیوم کنم بود شده تا قوزی یک تا سپریز دیگه که در آینده سپریز بعد وقتی که برومد بعد میگم برای که از نو برومد از بگیم که یکی نبره بعد بزه میشه تا قوزی
дарси актёра болоша шиштагӣ мака ки камтар сусчем ози тоқа кор чӣ намекунам тоқа ози дарс ки дига чизода состар кардам дар вақт кор мекунам шабона 7 дақиқа ба тарзи хумон парт тайм мегем кор мекунам балки вақти холигида чӣ хонада шиштан рафта кор кардан хубтар ака ин расмро бар мо фаҳмонед. дар асл ин расм яъне вурал характер вурал яъне чӣ хегум инҷа чӣ байхе ма ҷавидана нуқтаи заифиша ёфтагӣ будам ҷавидан ки буд гуфтум ки чай бача вақте ки ман бо духтар бисёр сарукор гирифтам вақте ки бача мара дид баъд май бача дар асл плани мау ҷавиданда бояд мара назанам натоқа байншона бояд вайрон кунам тамом ман сум гирифтагӣ мисол сумун додагӣ ки байншона вайрон кунам баъд чӣ хе ки мешава бача лату куб мекуна вурала лату куб мекуна вурал баъд даҷа хашмгин мешава интиқом мегира айё ва қасд бигира ака баъд дар ҳаминҷа ҷавидана занг мезанаву мега ки мо қайта контракти ма ихе набуд мега ка мега ма контракт кардагӣ будум ҳо байншона вайрон мекуна ки задан набуда ки бача ки мара зад баъд ҷавида мега ба мада чӣ мега задан бигира ки ба уже вурал баъд ҳаминҷа уже чӣ мешава уже бояд уже интиқом бигира да ака баъд занг мезана ҷавиданда мега ки агар ту мада суми бисёр натӣ ман рафта бачада ҳамаша мефаҳмонам шавҳарда ҳамаша мефаҳмонам мега баъд уже метарса мега ки дар ягон ҷо ждат кава бест ман меом та сум метам баъд омада чӣ мекунам сум мета вуралда баъд мега ки ин бургаро павима набро мега баромади мекушамад мега баъд вурал мегираву хандида мега ки суми зур ёфти ака дар ягон ҷо ягон кафе ягон ресторан туй мекуни ака вурал мега баъд мегарда ақиби ҷавидан мега ки боз бест мега нав сар шид бозӣ нав сар шид ман тра медонам чӣ кор кунам гуфта дар асл расм ҳамин рафтан уҷа дар расм ҷавидана дар истодагӣ ҷавидана ждат дора ки кайми оварда сумуш мета ҳамина чӣ кард гап оилаи шумо хешу таборон ё ин ки ёру рафиқони шумо дар ин бора чӣ мегӯянд? дар асл хешу таборон оила рафиқо дар ин мавзӯъ дар ин бора чӣ мегӯянд рости гап ҳам оилам ҳам хешу таборон ҳам рафиқон яъне ҳамаш рост бисёр хурсанд шуданд ки ман шахсан ба мақсадам расидам гуфта ман хурсанд мешавам ки як рафиқам ба мақсадаш раса ва ҳама вақт дуо мекунем ки тамоми рафиқомо на балки рафиқомо тамоми халқи тоҷикистон тамоми мардуми тоҷикистон ҳамашон ба мақсадашон раса ман аз тамоми рафиқом фахр мекунам ки чунин рафиқҳо дорам мумкин ӯ ҳам аз ман фахр кунад ки мо ҳам чунин рафиқ дорем ки дар киноҳои туркия бозӣ мекунад гуфта ва гуфтаистам бо мегӯм ҳама вақт дуо мекунем ки ҳамаашон ба мақсадашон раса шумо метавонед ки айни ҳол ягон саҳнае аз силсилафилмро тақлид кунед. як саҳнаи чӣ камтар
خودم پسند اومد قطعی جاویدان تلفن قطعی گپ میزنه ما را تهدید میکنه که ضعیف نقطه ضعیف شی افتگی مونده تلفن قطعی از من چه تلفن یک تا صحنه میکنم وقتی که تلفن ما ایگوشم گرفتم رولی کی را بازی میکنم اونجا هم ورالا هم جاویدانه رولی خود ما بازی میکنم بعد گپای جاویدانه تلفن ایگوش میگیرم که بفهمانو دا باکی در اینجا دو کس بازی دارم رولی ورال رولی خود ما بازی میکنم اول با تلفن وقتی زنگ میزنم میبردورا جاویدان sana anlaşmayı tek taraflı olarak feshettiğimi söylemiştim. Yeni anlaşma şöyle. Önceden istediğim paranın 2 katını istiyorum. Sen delirdin mi diyor. Amkhemega. Ben sana istediğin paranın 2 katını verdim. Artık zırnık bile işlemez mega. Sana bundan sonra para vermeyeceğim. Öyle olsun bakalım. Kocam ve oğlun gerçeği öğrendiğinde paradan çok daha fazlasını kaybedeceğini hatırlatmak isterim. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Madem öyle diyorsun, o halde bu tehdidi ciddiye almanı tavsiye ederim. Hiçbir şey yapamazsın. Çünkü elinde hiçbir belge yok. Hiçbir şey yapamazsın. Yerinde olsam bu kadar emin olmazdım Cavidan Hanım. Görüşeceğiz seninle. خیلی صحنه هست. 20 صحنه دارم راست دیگه. 20 صحنه تلفنی هست. خیلی صحنه‌ای که دخترم میگرزونن. خیلی صحنه روز درجه چقدر نمیشه و بعد کدام صحنه بود یک صحنه دیگه که باید من دختر خیلی بازی کنم که بچه بگه که بفهمه که من معشوقه پیشینش بزنم میگردم میگم که Reyhan yapma böyle canım. Söyle gelmek istiyor musun, istemiyor musun? Bak bir daha teklif etmeyeceğim. Ki dikkat dayıca deyona mı şava? Ya sen delirdin mi mega? Bak amca bacha vurala mezanav равонш мекунам мерава. Агар ҷирчи боша метоне дар YouTube ҳаст и саҳно метоне навҷаван шикнем бимонен. Ман хеле чизо ки гуфтастам кози нав сар кардагем ки ҳама вақт кӯшишмо ки болотар равем. کدام رول یا اینکه رول ها رو شما بیشتر دوست می‌دارید؟ بسیار میخوام بیشتر در رول هایی که با یک خلق با مردم فایده آور باشه میخوام در می رول ها بازی کنم نه بلکه در رول ورال بلکه رول ورال ای خاراکتری بزه باید میخوام که خاراکتر خوب که در یک از فایده برسونم و بیشتر میخوام در کینوهای تاریخی کینوهای اکسیونی میخوام بازی کنم ҳази ба главни рола наштем балки таҷриба мукамад ки кӯшиш мекунам ҳама вақт кӯшиш мекунам ки дар оянда ролҳои хуб ва дар ролҳои главни ҷойгиришам ки боварӣ дорам ки худо хоҳад ки дар тақдирмон боша агар умрмон дароз боша ҳамаша мекунем. در آینده چی نقشه ها دارید و آیا امید را در یگان فیلمی تاجیکی با صنعتکاران تاجیک می‌دیده باشیم؟ در فیلم های تاجیکی همه وقت مقصدم هست که در فیلم های تاجیکی بازی کنم در فیلم های تاجیکی رول بگیرم اگر تکلیف اومد قبول میکنم چون برای که توجیکستان مملکت من یک مقصد داشتم که یگان وقت اول فکر مشهور شدن نکردم کیف ایزنه یک دیگه مقصد همین که
синемаи тоҷикистонро боло бардоштанд ки филмҳои тоҷикистонро дар дигар давлатҳо дар дигар чизо тамошо кунанд. ҳамин мақсадам ҳамин ки синемаи тоҷикистонро боло бардорам. мехоҳам ки дар оянда бо актёрҳои Қурбон Собир ки устоди Қурбон Собир ҳамаи мо медонем ки хела таҷрибааш боло. мехоҳам бо ин кас, мехоҳам бо Бону Тахмина Раҷабова ки як филмда ҷой гирему нақшмона бозӣ кунем ки яъне фикр карда баромадам ки агар мисол дар киноҳое ки Қурбон Собир ки бо Бону Тахмина Раҷабова ки агар бошем бисёр филми нағз мешавад ва боварӣ дорем ки мешавад. план ҳаст, план дорем ки дар оянда дар Тоҷикистон чӣ кунем, бозӣ кунем ва мешавад худо хоҳад. бо Бону Тахмина Раҷабова чӣ хел шинос шудед? бо Бону Тахмина чӣ хел шинос шудед? як чиқадр ман фаҳмонҷо бисёр ҳам шавқовар, яъне як шинос шудем ки пешаи Туркия омаданаш ман бо тариқи Инстаграм подписатсия карда будам, яъне нигоҳ мекардам, яъне чӣ мекардам. баъд вақте ки Туркия омад, тобистонӣ буд, Туркия омад, дидам ки тахмина бо Туркия омаде. ман гуфтам бояд ман қатъи во бухӯрам, гуфтам бояд ман қатъи гап занам, гуфтам ки ай куҷо Туркияра мисол аҳолиш 17-18 миллион, бахшиш Истанбула аҳолиш 17-18 миллион, ки ҳам одам бисёр ки яъне чӣ хел гум хел одам да барам хай ҳам ба тариқи телефон гап зад метавон ёфтам ки мора хай вақта через бо Инстаграм хай чӣ накардан, ҷавоб надодан сообщениямона. баъд як рӯз мусофир доштум. мусофирома дар тарафи Капали Чарши Истанбул да меган. Истанбула бояд гир мегардондам. дар ҳамин вақт Капали Чарши даровардам мусофирома ки ҳам одам бисёр ҳамхел дар Капали Чарши. баъд ҳамхел чӣ хел мешавад ки Тахмина Раҷабова рӯпарӯ меғалта ҳамхел. дига ман намедонам чӣ кор кунам. ба файрод кардам, гуфтам ки апай Тахмина, гуфтам фотограф сурат чӣ кунем. баъд ҳамҷа гап зад сурат гирифтем. баъд гуфт ту тоҷикӣ? гуфт. ман гуфтам ҳо. баъд гуфтам аввал бовар накард, чӣ хел ки намедонам бовар кард накард, тоҷик будан чӣ накард. баъд ҳамҷа суҳбат кардем, чӣ кардем, баъд ҳамҷа шинос шудем. гуфти гапо план ки ман бояд ҳамин одамро бибинам, наметавонам дида. фикрам ки як шанса бигем, як чизе ҳаст ки ман гуфтам дилам да як ҳис кардам ки ман ҳамин рӯзам Тахмина Раҷабова дар Истанбул мебинам ки ҳамин хеши дар Капали Чарши рӯпарӯ вохӯрдем, дар ҳамҷа шинос шудем. баъд тақрибан як ҳафта бо ҳамроҳи Тахмина Раҷабова модаршонам буд, Истанбула гир гаштам, чӣ кардам, ҳамин хел шинос шудем. ва дар оянда бо ҳамроҳи Тахмина Раҷабова худо розӣ бошад мо филмҳоуна давом метавем. ҳамватанони азиз, шуморо ба муносибати Иди Наврӯз табрик гуфта, аз самими қалб ба шумо умри дарозу тансиятӣ, хурсандиву хонаободӣ таманно дорам. бигузор ҳар рӯзатон наврӯз бод, наврӯзатон фирӯз бод. саломат бошед. наврӯзатон муборак, ҳамватанони азиз.
умедҷон ба шумо самимона ташаккур мекунем ки моро рад накарда ба инҷо ҳузур кардед ва албатта ки шуморо бо наврӯзи зебои хуҷастапай табрик мегӯем ва дар баробари шабу рӯз ба ҳар як пиру ҷавон хушбахтӣ ва мушкилкушоӣ орзумандем. саломатии бардавом ва амалшавии ҳамаи орзуҳову сулҳу суботро ба шумо азизони дил хоҳонем. инак расидем ба анҷоми барнома. то наворҳои навбатӣ шоду пирӯз бошед.